Салом духтарако соза нагзен саломати хуба ина бархати арзон навор гирен гуфтен ина марама духтарако ина мино 500 сомони будано ҳозир 450 сомон шудагай марамат ина касседа дар корай бархатои фасон 450 сомони ҳамаи цветош аст баъд медонен то охира тамошо кунен 300 сомонаш ҳам ҳаст уошам нишонтон метиҳам бинен и цветша ида хушрӯй иша ишта хушрӯй ина расветкои беҳтарин кадомиша мегирен 450 сомонай то охири навора бинен 300 сомонашам нишонтон метам хулас нигоҳ кунен яки дидеста ина шоколад навишастай фиолетовый ина цветора диден чиқа хушрӯй ҳамаи ҳамин 450 сомонай кадомеша мегирен расветкора ина рӯи ҳамин навор бинен интихоб кунен дар ва как шумода доставка мекунанд бинен чиқа хушрӯ расветкош хичам киртада аҷоиб бод ларзонаки фасон мебиёя мана яктиша мекушояна миёра яктиша мекушояна ози бинен духтарако ина бархти 450 сомона тамошо бино хушрӯ мебироя киртада иҷа камакак ториктарай афсус хушрӯ наомадестай наворда лекин ина бинен охи мебаранд бинен баъд харидорӣ кунен ана баъд ҳозир бо 300 сомонашам ма шумода нишон метам тамошо бино ва иёра бинен духтаро ина мино 300 сомон кадомеша мегирен расветкора бинен чихе расветкои хушрӯ омадагай 300 сомон беҳад фасон иша ишта хушрӯ яктиша кушоен нишонтиен ҳозир кушодагиша нишон метиҳанд биненда духтарако марама тӯйдоро бисёр мегиранд ина бархти 300 сома пирсида будед набуд омадагиай марама тамошо кунен интихоб кунен сербара на як чилайда барошон духтарако марҳамат ина расветкоша диден ҳамин навора тамошо кунен аз рӯи навор интихоб кунен ё ки нависен расмоша партоян интихоб кунен дар ва как доставкатон мекунанд мана нигоҳ кунен салатви дора ина кабуча дора бардовира бисёр мегирам бардови унавай колай чия у цветаш хушрӯй хулас расветкоша бинен ана фукса ҳастай расветкои фасон доранд марҳамат и сиёҳая ина сиёҳшам будай духтаро марҳамат медонам ки бисёриё ранги сиёҳ мехоҳанд ина сиёҳшам ҳастай малина цветш ҳастай кабути электраш ҳастай ина сери дора фиолетови дора хулас расветкош ҳамаш расветкои фасонай нархаш бошад 300 сомон марҳамат касоне ки арзон мехостанд ина бархатои арзон хоҳен ина 450 сомаша интихоб кунен хоҳен 300 сомонаша кадомеша ки интихоб мекунен як расм гирифта партоен аз рӯи навор мисол расветкаша шумода дар равакак доставка мекунанд мана ваёшам 450 сомашам сербар буда ваёшам аму 450 сомашам духтарако 100 як чилай бараш мана марҳамат интихоб кунен